Алейкум мардум YouTube ама каса созен хубен шерои нар дромадан барбар видеора стоп кинен як дунай лайкора бизанен кадои меҳмон несен бидроин подписатсия кинен зангулачаи канал лайкон колокольчика давсионе ҳар як навори хабарои тез тозара шумо мефаҳмед. Бардаром ба садқа ҳамин қарсак айда тараф мешавам чанқа лайкотон зиёд шид мо мам қастаратса мекунем мошинои нархҳои арзон ва арзанда партоем. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо стар бозии бурднок рафтаиста бидроин ҳадди ақал 10 дунаи ё 1 дунаи бихарен диди дар насибат шоҳҷоизои ман медонед ки мошинои биқаги нахел чӣ хеле ранги тай навеса мошинои ҳамтарӣ мондагим салон бинавис чек тапато туҷи автоматии иштирокчии бозӣ мошед ҳаматонда омад насиб боша рӯзи 23 октябрда ҳамата интизорум ҳаматонда омад. Бардаро Opel Zafira солш чанд ака 2000 сол нархи дастас бардаро ҳуҷҷат утил дора ака солна ҳуҷҷат утил дора бардаро марамат гирем мошин зур кор кардеса ба ҳар ҳол Samsung медонехтон ки телефон овозша пеш мекаша марамат танаша краска талаб нест бардаро як ҳолати қафош ҳамин бидем шохош кафидагӣ дорана бисёр айзарби таксизанира мекафаанд дастаи боркафи кашира марамат ҳолаи тараф ҳамин як кор намара сарм вайрон мешавад мошино айсар то бегара мондаган ҳеҷ ка мисол дар пешона ҳамин ман миён сиёнка мекунам арзон мекунам уже мардам мечаспа сари ма вайрон мешавад. Марамат лайкора бизанем бардаро дар рӯи қафо электропакет марамат ҳолати салон потолокш тоза 4 дар электро ду тарафа мултиру бебахши бобои ҳоҷӣ коробка боша механик кондитсионер биё капо чой ку капо чой ку бобои ҳоҷӣ шуморо намегум биё ба ҳазур марамат як ҳолати тарафша бардаро илтимос ҳамин кадоме бошен набошен да мақсад ҳамин мондаги ҳунари савдокунӣ надоред наметавонед нем дымдими ма бисёр шаки минат нашава мегардан меянд мебинад ки мошина арзон мекунам резки сиёнка кунам бо медаҳанд мечаспанд марамат ҳолати фартукипеш мотор пеши бозор як гашти қаруға марамат ҳолати фартукипеш пеши нозада нарх боша бардаро бо нархи дастас 48000 сомон боз муомила боша ҳамин айсара 60000 гуфте сабди 58 то ина ма 50 поён угавари тишкадон бардаро 49000 гуфтум срочни мефурӯшам 49000 сомон боз муомила боша рақамота буга ка 908 81 87 13 марамат рақамо зер намода занг зен алоқа даброин марамат сечкачаи биқаги пеши бузургтон ёфтум солш 1998 объем мотор 2.4 ака 2.4 автомата лабовой блик тонировка ҳуҷҷат утил дора комплектация диган мошин нозадаи тоза марамат як иду чархна бахшака тараф меси ака и состояние и чиза хитон медонед да тай навесо бардаро бо кожни салона тай 100000 мегам бардаро но тарсида барое ки моли тоза любое время мехаранаш биё багаж ой кака марамат отсекои қафо кнопка қатъиёӣ мешуда багаж нигоҳ кунед чашкачо раве пачка айда зиёд гуфти гапҳо завод тағурара дисен чихе тоза бензини холӣ вори кардагият не газ дошта бардаро газша ҷои зурда неки задагиан марамат ҳолати тараф танаша краскаталнес харидоро бошен алоқа даброин марамат салон абине кожни салон дар рӯи қафои электропакет мебел салон бардаро салонаш кожние бардаро потолоки аликантара чид мефора мошинчаи тапа тайёр круиз контрол дошта шток прибори колсадор коробкаш боша автомат 4 дар электро обогрев сидени асер кондитсионер ҳама чиз кор мекунад поликои хушру биё капочак шоака бахша коя тараф местен марамаз як ҳолати матошанем лабаҳои худашоз бардора ҳисоб кунед 2500 сомон меса марамат ҳолати фартукипеш диден решоткои заводскои объем мотор 2.4 фуки мошин нозада стойкои ланҷроно тоза чашковари нест ниҷошона бисёрш мепурса яка пусидагӣ нестай бардаро бад дили пурай хулас нарш боша чанд сомон меша 88000 сомон боз муомила меша ака тай 95000 гуфте савдек мо саратса кардем арзонтар кардем 88000 сомон нархи дастас ҳамин састани ҳамин чиз да боло чӣ хеле ки хитон медонед сиёнка мекунем 100-110 рақамо табуго ака 907 21 85 85 марама рақамо яка да WhatsApp ҳам ҳастан муроҷиат кунед варианти алиш нест пули нах лайкова дастгиров фаромӯш накунед даро бачаҳо версо хоҳиш кардан бисёри мардум мотори 1.8 иминой марҳамат шохдор буда мошинча состоянияш бад нест хушрӯ танаша краска талаб 2008 2006 сол ҳуҷҷат солна чанқа то охири сола ҳуҷҷат дошта утилам дошта марамат як ҳолати тараф ҷош камтар тангтарака старатса дорем навор хубия чодиска балнои заводскои қати бахшакоя тараф бестен марамат ҳолати тараф хак багаж кор надора краска талаб нест бардаро багажа бачаҳо кушодагиан шитагиан ба ҳазур марҳамат ҳолати тараф не ки нархи арзанда бардаро нархи дастрас
Дари қафо электропакет, салон клионка печ бардоро, потолок штоза, машин яка дрымберина кор надошта. Бизане лайкора шербачай 1000 блокне, 4 дар электро, регровка бакаои ду тарафа мультирул, коробкаш боша автомат, климат контрол, старт-стоп ҳам будай бардоро. Марамз як голати моторша мебинем, дарошна ки зур маҳкам мешида. Биё. Я дари хидоира уи кадан наметонем, мегӯям ман зангирам. Марамат голати фартуки пеш нозада. Хулас нарш боша, биё мотор як гаж, нарш чанд сум тағо? Я нарш соз бу. 87000 сомон боз муомила мешава. Биё рақамо табгу. 203 2190 марама рақамо зери наварда занг занен алоқа да броин бардаро лайкора бииззатин ла ба хотир до дарактон бизанен. Як бор дига салом алейкум мардуми YouTube канали Топ Мошино подписчикои қанд наботум ако додаро апо хуаро ҳама каса хуш омадем бардаро. Мақсад ҳамиша финали бозӣ ҳамиё мешава. Ждат кне наворош ана чӣ мешава чихе бугума шумора эфириш ҳамиша соатҳои 8 ба вақти Москва ва 10 шави хидмат ба ватан эфир сар мешаванд. Мебинем дар насиби тақдири ки ҳаст нест ҳамаш маълум мешавад. Бардаро мо 1000 бор такрор мекунем то рақами WhatsApp мо бениҳоят осон аст. Ҳамира просто ҷамъи 990 кне 556 3 дона 20 охирша будак синф яга бугози азиётш мекунем специально ҳамин номерои охирша 320 гуфтагим ки осонак шава барои азиёт кардани шумо бардаро. Нами сета шо ҷоиза ҳамиша бозӣ мекуна бардаро. Бо сата дига конвертои пулия ин мошиное ки хитон дидесем бардаро ман мондагим ин состав мошинаи нахели биқагиан. Ин мошина миёй айма чӣ хеле ки дар навор дидести ҳаму хеле ҳами биё маҳқулот нашид шербача биё сумша зинда айма биги барое ки ин мошинаи ма клиентои хитша дора гарени тозан гарени тайёран. Бардаро масадха бидроин миқдори чипто камаш монда бо наген ки мақсад финалам намонди чипта нарасид барои ҳамин успет ки парто чекта автоматиш ёки бозӣ моша ҳамиша насиб боша бозиш мегзара бардаро. Ҳаматонда омад насиб боша эфирда ҳамата интизорем бардаро. Рафт бардаро Мерседес Е класс 210 кузов нархи беҳтарин нархи бомба хато накунам ҳамира дар кадом сайте 78000 мондаги бидам чанс дар кадом сайт мондаги бидам ира автодубай дар чанд 75000 дар ҷо мондаги қимат мондагиш буд. Хайна бо кара угарид кардем нархи дастас арзон мондем бардаро фақат шумо лайкора бизанем подписатсия кунем меҳнатҳо ҳамаш барои шумо бардаро. Мошин полни наворотай фули фулша комплектация авангард дискои моноблок амиватель фар бамперои пеш партроника бача чид мефора гарени састани биқагида иё мошинои нахели 85-90 састани тозаи бардаро марамат як гиди чарх мезанем марамат ҳолати қафош бамперои қафо датчик партроника неки полни наворотай сборкаи биё куик дарушака комплектацияи зури зуршай бардаро як ҳолати ана салон шумо мебинем дарои қафо электропакет мебел салон салон кожни салон дидесен салонош зиндаи бардаро потолок штуза ём легенда шидаган марамат ҳолати абшико тонеҷоша мебел будай бардаро хулас круиз контрол автопилот коробкаш боша автомат кнопкаш сеташ ясм чиндагиай бардаро датчик партроника ҳама чӣ доша бакаоё қача зад ништорка 4 дар электро асер газ еврочор климат контрол абагреф сидани боварка данум дар кадай комплектация нақл кинера биё капочои кака люкам доштай неки кнопка намхели мегӯи сеташ ясн фраймон чиндагиай фақат шумо шербачаҳом лайкора бизанед биё капочойку неки мошин чад зур дака бе тариф ин мошини хуҷанда марамат ҳолати абиё мотор 2.4 шаи 2.8 зури зур шуда абиё мотор 2.8 ха акиёра чашкошон намекафа намепса нисбати сечка кузуфо ё бо камтар состаракан нарш боша чанд смака ҷои охириш 70 хай 70000 ҷои охиршавне хая ки омадан савдо кунем бутенака бо 70 поин ягончи обязательно барои подписчикои 70000 сомон ака охири нарх мега мон нек биён шумо пеш бо харидорӣ кунед савдо кунед лайкора бизанем бардар рақамо табуг ака 984 47 25 47 25 марава рақамо зер навода занг зен алоқа да броин бардаро мошинчои нав электромобил Сонплюс бардаро соз 2024 2024 сол солона ҳуҷҷатош тонировка чанд қай то охири сол тонировка ҳуҷҷат дорад неки вариантҳои зуран бардаро мошини экономични ҳама ҷиҳата марамат як гиди чарх мезанем бардаро марамат олай тараф тана шиша краскатали мошин умуман кор надора расходам надора ин мошино хичон автосалон чанд аст ай автосалон як даст ё ду даст якм даст бардаро ай автосалон дим даст шумо мешавем бардаро марамат як гиди чарх мезанем дарои қафо электропакет комплектация наворотошо набинем бомбаи бад потолокшам тоза 30 квадрат чӣ дора панорама
дарои пеш безключевой доступ, 4 дар электроблокировка, дар регировка бакои ду тарафа хай фули фул шай бардаро. Хай чизошон вариатор меша, монитор калон панорама ра дидесен чанка калонай 20 квадрат чен як потолок хона скаменко лифт хай ки капотошона хуй накине меша барои ки мотор надоран ку бардаро батарей хатян гибрид. Наш боша бардаро чанс мака. Анархи соз бугу 190,000 сомон боз муомила меша бардора мира бидонин алюбо ҷои 200 болай поён нест 190,000 сомон боз муомила ша агар ягон таранги хид бадили гурда боша бехи калав пус бизани бо аз он тар мегире мире рақамо та бугу 944 33 55 66 марама рақамо зер навода занзан алоқа да бурин.